از تقدیمات شهلا سیف‌الدینова. ҳамеша худат ро нақд бидон то дигарон туро ба насия нафурӯшанд. сай кун устоди тағйир бошӣ, на қурбонии тақдир. дар зиндагӣ ба касе эътимод кун ки дар ӯ имон дорӣ, на эҳсос. ҳаргиз ба хотири мардум тағйир накун. ин ҷамоат ҳар рӯз туро қисми дигаре мехоҳанд. шаҳре ки дар он ҳама меланганд, касе ки рост роҳ меравад механдад. ёд бигир, танҳо касе ки лабханди туро мехоҳад акос аст, ки ӯ ҳам пулашро мегирад. ба чизе ки дил надорӣ дил набанд. ҳаргиз тамоматро барои касе рӯ накун. бигзор каме даст наёфтанӣ бошӣ. одамҳо тамомат ки кунанд раҳоят мекунанд. ва дар охир худат бош. ба ишқи бовар накунед азизон. пасттарин сахтиҳоро аз рӯи ишқ мебинед. ҳушёр бош хоҳарам, ба хотири дурӯғи касе худатро фидо накун. беҳтарин таронаи қиссаҳо дар портали Шаҳло Сайфиддинова.